عبدالرشید و نرگیزه старший директори ширкати Faberlic шуда кор мекунанд. дар 4 каталог духтарои командаша директорида бировардааст ва тирам агар ҳозир биёй кор кунӣ 4 каталогда метавонӣ ки директор шавию 20 000 сомона бонуса бигирӣ. худаш дар муддати кӯтоҳ тониста ки структураи бақуввати хича бисоза подписчико ва зани хонашине модари 2 фарзандай намега ки эма ду гудаки майда дорум вақт надорум намега тонистесте ҳам ду гудакша нигоҳ мекунад ҳам корубори хона ва ҳам дар ширкати Faberlic кор мекунад старший директор шуда. дӯстони азиз марҳамат касоне ки дар ширкати Faberlic командаи апай наргизада кор медроянд бонусҳои пулӣ интизорай ҳар як каталогда розыгрышҳои пулӣ туҳфаҳои зур тилло пилло ҳамаи чӣ мемонад апай наргиза барои командаш ва ёрдам мекунад то директорира бурда мерасонад то нами ойликотона мегирад дар дастон метия тамом усша хитон мекунен. дӯстони азиз вақт кам мондагӣ биёен ки касе ки кор дар реально завқ дорад касе ки реально пул дар кораша илтимос ҳаваё бинависен ҳаваё дар апай наргиза ёрдам кардан мехоҳад.